25 март дар қасри миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дабири кулли созмони ҳамкории иқтисодӣ Асад Маҷидхонро ба ҳузур пазируфтанд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд ки Тоҷикистон узви фаъоли созмони ҳамкории иқтисодӣ мебошад ва тавсеяи ҳамкории гуногунҷанбаи судманд бо кишварҳои аъзои он мавриди таваҷҷӯҳи пайвастаи мо қарор дорад. Дар ҷараёни суҳбат масъалаҳои густариши ҳамкорӣ дар бахшҳои тиҷороти иқтисод, сармоягузорӣ, нақлиёту коммуникатсия, энергетика, саноат ва кишоварзӣ дар чорчӯби созмон мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. Зимни табодули афкор оид ба татбиқи самараноки стратегияи Чашмандоз 2025 ва таҳияи стратегияи таъмини устувории энергетикаи минтақа ба истифодаи рӯзафзуни энергияи таҷдидшаванда, рушди иқтисоди сабз, масъалаҳои тағйирёбии иқлим ва коҳиши офатҳои табиӣ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. Рушди ҳамкорӣ дар соҳаҳои ҳифзи муҳити зист, сайёҳӣ ва арсаҳои гуногуни гуманитариву фарҳангӣ ба хусус илму маориф низ аз мавзӯъҳои муҳими суҳбат буд.